омодагии ҳамаҷониба ба соли нави хониш дар муассисаҳои олии таълимии мамлакат низ дар сатҳи баландбароҳ монда шуда дар ин самт тадбирҳои муассир андешида мешавад. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон баробари дар шароити муосир ба донишомӯзии фаро гирифтани донишҷӯён инчунин омӯзгорони соҳибтаҷрибаву дорои маълумоти олӣ ҷалб гардиданд. шароиту имконияти илмомӯзӣ дар самтҳои гуногун барои омода намудани мутахассисон дар донишгоҳи миллӣ муҳайё мебошад. маврид ба таъкид аст ки барои илмомӯзони ин даргоҳи илму маърифат соли ҷорӣ қисман мизу курсиҳои биноҳои таълимӣ пурра иваз карда шуданд. ҳамчунин дар 73 синфхонаи биноҳои таълимии шаҳраки донишҷӯён тахтаҳои электронӣ насб карда шудааст ки ин метавонад барои боз ҳам сайқал додани савияи донишҷӯён мусоидат намояд. омодагии донишгоҳи миллии тоҷикистон барои оғози соли таҳсили 2022 дар сатҳи хуб қарор дорад. корҳои таъмирӣ дар тамоми биноҳои факултетҳои донишгоҳ ва ҳудуди хобгоҳои донишгоҳ хуб қарор дорад ва мо омода ҳастем ки тамоми донишҷӯёнро чи дар симхонаҳои хубу замонавӣ барҳаво ва дар хобгоҳҳои тозаву таъмиршуда ба таҳсилу истиқомат фаро бигирем. тибқи иттилои масъулини донишгоҳи мазкур бояд то моҳи октябри соли равон 3 майдончаи хурди футбол ва як маҷмӯаи варзишии наву замонавӣ сохта ба истифода дода шавад. ба айни ҳол корҳои сохтмонӣ бо суръати баланд идома дорад. айни ҳол дар саҳни бинои таълимии шаҳраки донишҷӯён 2 майдончаи хурди футбол, баскетбол, волейбол сохта шудааст ки ҳамарӯза донишҷӯён баъди дарс аз он истифода бурда ба варзиш ва обу тоби бадан машғул мешаванд. бояд зикр намуд ки дар шаҳраки донишҷӯён 2 хобгоҳи наву замонавӣ мавҷуд аст ки донишҷӯёне ки аз шаҳру ноҳияҳои дурдасти мамлакат дар донишгоҳ таҳсил менамоянд бо ҷои истиқомат таъмин карда мешаванд. дар соли таҳсили 2022-2023 мо зиёда аз 2500 нафар донишҷӯёнро бо хобгоҳ фаро мегирем ва зиёда аз 300 нафар донишҷӯён бо хобгоҳ таъмин шуда. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои донишҷӯён дар ҳама макотиби олии кишвар шароит барои илмомӯзӣ муҳайё намудааст ва дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар мамлакат ҳазорҳо муассисаҳои наву замонавӣ сохта ба истифода дода шудааст. воқеан имрӯз донишгоҳ дорои тамоми шароиту имкониятҳое мебошанд ки донишҷӯён аз он метавонанд ки бе ягон мамоният истифода намуда дониши худро сайқал диҳанд. барои зебову оро додани саҳни бинои асосии донишгоҳи миллии тоҷикистон зиёда аз 15 000 гули мавсимӣ ва ҳамчунин дар атрофи ҳамаи биноҳои таълимии шаҳраки донишҷӯён 50 000 гулҳои садбарг, петуния, алвия, гвоздик, лола ва ғайра шинонида шудааст. ҳамрази абдулмаҷид, холмуҳаммади давлат, душанбе, ахбор.